дигар саволи кардан хатми сагира чӣ маъно дорад ва дар кадом ҳолат мехонанд? мо дар тоҷикистони мо хатми сагир мегӯянд. хатми сагир устодон мегуфтанд ки ҳамин сураи мулка тоқа хондан, ҳамин таборакаллази биядиҳил мулк ва ҳува ала кулли шайин қадир, вақтида дар хонаҳои мурдаҳо панҷшанбегӣ мекарданд, ҳафт мекарданд, ана вақте мерафтанд менишастанд, мардум ҳамунҷа хатми сагир мегуфтанд. хатми сагирш ака ҳамин буд ки касе як бор сураи ҳамун таборака яъне мулка бихона дуо кунад, амра хатми сагир мегуфтанд. ки ин бародари азиз аслан ҳамира талаффузш ё ҳамин ибора ё ҳамин гуфтанӣ худаш хатоай. қуръона, ояти қуръона ҳеҷ вақт сагир гуфта намешавад, хурд гуфта намешавад. барои ҳамин ин хел хатмҳои сагир, кабир мақсад дар китобҳои мӯътабар, дар ҳадисҳо бародарои азиз омадагӣ нест. мо хатм мисол 3 бор сураи ихлос омадааст, марҳамат мехонем, ҳамчун бо ҳадис собитай савобша мебахшем, ё ин ки қуръона мехонем, савобша мебахшем. иншоалло инош боқӣ надорад.